лутфан касе ки имконият дорад кӯмаки раҳмдилонаи ӯ воқеан чунин нест. ман завқи хестанро надорам ва дар асл ин хеле бад аст. паёмҳои зиёде меоянд. ин танҳо он аст ки мо на ҳамеша аз мубодила метарсем. лутфан ба ҳама муроҷиат кунед. дар ин мусибат яъне дар ин заминларза ҳазорон падарҳо писарони худро аз даст доданд ва ҳазорон писарон падарони худро дар зери битонҳои чапагардоншуда аз даст доданд. модарони ҳайрону зор ба дидори рӯи фарзанд нарасида ҷони худро аз даст доданду хонаҳояшон абадан ба хок яксон гашт. ин заминларзае буд ки тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат овард. 15 миллион агар ҳисороти зарар дида бошад, вале 3100 нафар дар ин заминларза ҷон бохтанду 4000 дигар, зиёда аз 4000 дигар захм бардоштанд. ин заминларза ҳушдор медиҳад ки ҳамаи мо чӣ дар тоҷикистонем ё ки дар дигар давлат бояд бохабар бошем. ҳушдор медиҳад ки як рӯз ин мусибат не як рӯзи дигар ба сари дигар мусалмонони рӯи дунё хоҳад омад. дӯстони азиз, дуогӯ бошед дар ҳаққи ин ятимаконе ки зери ин заминларза ҷони худро бохтанд. омин.